дар фурудгоҳи шереметьевои шаҳри Москав ҳангоми нишасти изтирорӣ ҳавопаймои ширкати Аэрофлот оташ гирифт. хабаргузории Итартас иттилоъ медиҳад, ки дар ҳавопаймо 73 мусофир ва 5 узви экипаж ҳузур доштанд, ки аз байни онҳо камаш 13 нафар ба ҳалокат расидааст. кумитаи тафтишоти Русия соати 20:50 ба вақти Москав марги 1 нафар ва ҷароҳати 4 каси дигарро тасдиқ кард. ҳавопаймои суперҷети истеҳсоли Русия дар хатсайри Москав-Мурманск парвоз дошт. баъди чанд дақиқаи парвоз экипаж нишасти изтирорӣ талаб кардааст. хадамоти Flight Radar гузориш медиҳанд, ки ин ҳавопаймо 45 дақиқа дар ҳаво буда, қабл аз нишасти изтирорӣ 2 дафъа дар атрофи Москав чарх задааст. ширкати Аэрофлот мегӯяд, ки аснои нишаст муҳаррикҳои ҳавопаймо оташ гирифтаанд. ҳамин манбаъ меафзояд, ки ҳавопаймо бо сабабҳои фаннӣ ба Шереметьево баргашта буд.